Дар даҳани нами 90% блогершам, муфисам, барандашам, чишам бикун. Кадоми барои хубии шумо када? Кадоми шуморо Ютуб, Инстаграмоша ҳоли шуморо гирифта партофта? Кадомиш фикри шуморо када? Сир кери мара нахӯред, далбаёбӣ накунед. Кадомиш фикри шуморо када? Ҳамин муҳоҷир шумо набуде, ки ҳамин шумо ёрдам мекарда касалиёра, ҳаморо одам кардагӣ, ҳаморо дастгирӣ кардагӣ, ҳамин муҳоҷиро шумо набуде? Сари кера гаранг накун. Охи, гап назан. Э, инами шуморо кӣ гирифта видео карда дар боратон? Инами хеле мардӣ карда дастгирӣ кунед, мардум аз Тоҷикистон ёрдам кунем. Кӣ гирифта хеста ҳукумати Тоҷикистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон рафта ё ки дигар бизнесменода рафта гуфта, ки муҳоҷиро дар онҷа дастгирӣ кунем? Кӣ рафта қафо шумо аэропорт ё ки унау чӣ меганаш, авиакомпаниё ё ки ҳукуматҳо рафта муҳоҷира овардан дар кора? Кадом блогер, кадом ҳофиз, кадом баранда рафта гоидагия шумо бурдид? Хеле далбаю беақлора гоидаги ами дар кисаш фоида биёр, я намуд кун то набелеса, я намуд кун. Кадомиш рафта шуморо, кадомиш дастгирӣ карда, кадомиш барои хубии шумо кор карда, кадомиш дастгири шуморо карда, кадомиш нами бигирем фоидаи шумо дар кор карда? Таку ҳами тари траку хоидагия медони, далбаё соз гапзан, пирхари ҳаром, ту чӣ хели марди беақл. Мегӯм, ман шуморо мегӯм, ки не блогерша бовар кунам. Оли ман дар бораи ё оли видео мекунам, мара стоит тамошо кардан. Ман чӣ хел ма ганда мекунам ва ӯро дар пеши чанд мухлисои ва аудитория 230 000, ман хати аудитория ва 5000 аудиториям хати мехезидам. Барои чи ки ман ҳақша мегӯм, ки бифаҳманд мардум. Мардум дар азобанд, дар аэропортоанд. Э, очашо бара, ман чанд рӯзе ки то охирон самолёта буд, даводаву кашокаш будум. Ҳамин мардум як хелша билет бигирем, кору борро ҳал кунему як хелша ҳами бигем, ки передавать кунем, кадом рӯз рейс, кадом рӯз мепара, кадом рӯз чӣ мекунад, ҳамин одаморо кадом рӯз имконият дора, надора. Билетҳоро дар дигар ҷо қимат гуфтам, мо дар инҷа гирифтем арзон, 30 000, 4000, 4100, 3900 сомонӣ ташкил кардем. 5000 нахарам, мо ҳаминро даводав кардем. Барои ҳам связам набудем, плюс ман бистрой кестам, ман вақтм набуд. Ҳамин чи дора, ман намегӯм ман зурум. Ман як мумкин кисиброд одам бошам, мумкин ман мирғ одам бошам, як хеле шуморо хубӣ накунам, пидаразӣ карда бошам. Шумо оценить кунед, ман стоящий одам ё не, ё ки ӯ стоящий ё не. Ина мишираку бояд шумо бидонед, мардам. Ман барои шумо ҷонканӣ дилсӯзӣ дорум, ман барои шумо гуфтестам ҳамин гапа. Ман дар атак дар кор неста, ҳеҷ фаҳмиде. Ина беста то панҷуми числара, ай ҳами 29-ам, инам 28-ум сар кардагиай, мақсад 28-ум, инам то ҳамон рӯзе ки тамом шудана, полностью отчет, вообще полностью картара ба минуту соаташ чанд сум пул гузарондагиай отчет кунад, дар ҳамон видео мона. Ина мехе картара бирава кати соҳибаш Сбербанк, картара бигира, бишкана, заблокировать, тамом. Омино, Аллоҳ акбар. Таам нест, одами нахӯрда ва чӣ мекунад? Ана ин одам мехе правильно. Як бор як камбағала либос харид, ин бор хунаш дар зур омад, картамо дига ҳами дид, ки бизнесо нормалия, картамо. Эй, гӯш ки, инами мардаки битони када бикр, натони ку и хели карта парта бузӣ наки. Муҳоҷиро ба шуморо чӣ қилан, чӣ ба инами барон кути давру ядатаи дига антари сум ҷамъ мекунад, чӣ ба ози Тоҷикистон пул ҷамъ намекунад, ба муҳоҷирора таъмин кунанд, ё ки оно карантино да продукта бара, чӣ ба ҳамин корора ташкил намекунад? Ҳамин халқи Тоҷикистон ҷамъ карда ҳамин корро намекунад. Барои шумо беақлен, шуморо фиреб карда мешавад. Барои ҳамоам мужик гуфта мегардем ва ӯ да похуя. Шумо ҳичира намефаҳмед, и хелам фиреб мекунад, ӯ хелам бикунад. Ча дарс медада. Мебини, дар қиёмат вообще мебини шери нар. Борон шери нара мега. Мада чӣ зарурае, ки ман як хата ман шуморо кунам, хати ӯ одам гандашам? Просто халқ мехоҳам, ки халқ бифаҳма, халқ ки ҳамин чиз на самом деле бизнеса. Я русия одама бовар ки барои хубӣ ягон одам ин ҳами Рустами кал чида хайр када, барон чида хайр када, ки бо хеле хайрхин шуда. Я барнома, я показуха, ки мардума ширин буда, я бизнеса сар кард. Стёпаш ки бу Стёпа мара ҳаҷо рӯй нак пеши коронавирусо рӯй нак. Ча барои хеле пешагирӣ дига чӯ барон чӣ нахӯрд. Барон дуча. Э гӯш ки хай Инамиёш намефаҳмад. Инамиёш намефаҳмад. Ҳами картара мара гӯш куда чӣ дар кора пули мардума ҷамъ карда. Просто шумо чашм дом кура дута гапи ширин нав сурудои мехонад. Намефаҳмад. Ҳами мада ма аксам сунна. Не намефаҳмад ки гӯш куда. Мада ку ма метавонам амро хидмат ширин карда. Чӣ ма намекунам бирам як камбағал уговарит ту дамҷа биши биматра уговарит меги сар либос мегирам дира камбағал мепӯшам соҳиби либос. Я показуха э худои. Э ма бикунам ту бовар ки ҳама мара наз мебинӣ не приветствуй. Ман намекунам кора хидмат ширин карда ҳамин гру гру масиё карда виҷдон намешавад ки дар шумо хидмат ширин кунам ма типа хеле добрый одамам ина бинем. Я показухагия. Чӣ вақта сиёҳ мекунӣ? Ман сиёҳ намекунам хидмат. Ман ҳаққа ҳамин одаме ки ман аз чун мебинам одаме дурӯғ мега. Медонӣ? Муҳаммад Гурез нафаҳмидам. Чиза мегӣ? Чӣ бояд Ман намебинам вақте дурӯғ меган. Ҳамин чизе ҳаст рост ша бигин. Чӣ ба дурӯғ мегин? Ҳоли мега ки борон вай кард. Охи борон чӣ кард? Борон ҳаштими одама бояд виҷдонро азоб кунад. Одама дарушам ӯ виҷдон азоб натаку виҷдон да позволят куна. Виҷдон да позволят куна ку ӯ дарушам уже вай виҷдон уже ҷазиш дега. Ина як гап. О медонам салом. Валейкум салом. Фатҳи Ваҳдат шайх ман намешунасам оё ҳол баъд гӯш кун биё ҳамин як каса гамара ки ман дар барнома мекунам чӣ дар ҳаёт чи кадом блоги соза кадом соз неста кадомш не показуха кадомш пул кор киста чӣ роҳ қати пул кор карда мешавад ку ман шуморо мегӯм Парвизам кияй барношам дигарошам кияй ма кием ҳамаша ман мегӯм рӯю рост мекунам. Ма только дар бораи ҳамин кисидани ки кисидани блогера ки ҳаромай ки мургай ки адалбоба ки ҳаромхӯра ҳамаш дар видео мекунам. Ман дар даҳани оташ мегӯям кадом бара претензия мекунам. Блогершам но чӣ мегӯям барандаву чарандаву физаи модела ё кино репира дару шудаеса мегӯ гап зана гапша ноҳақ бошам гӯя ки намҷашда ноҳақи ма бинам яҷа чӣ хеларон иншалло ки ма ҳамин асло намефаҳмам. Ба номи Худо ягон чиз намефаҳмам. Хиёл мекунанд ки ду бор нишон шудан бовар мекунанд. Охи як бор бигӯен ина шумо бардакҳои баақл. Очаи Фаррух мегӯянд нехе очаи Фаррух охи. Очаи Фаррух ай наҳами инами наҳами декабр ай чандам 23 декабр сбор кардан 22 23-маш маҳкам кардан пеш ай 8 рӯз пешаш баҳром карда буд 8 декабр буд гирифта то 23 баъд тамом шуд 23 маҳкам кардан инами то 13 январ буд зора кард ки ҳамин картада пул гузашта баҳром мегӯям биё даш лечениш кунем ҳамин кӯдака пулам намондай ина чек пекош ҳастай баҳром э апа намондай пул бо як кас дигар рангаш мезана ина чекш апа ман ҳамин қа пардохтамад мега бародаро карта маҳкамай не меган апа мо пардохтем шоли инами кор ҳамин хелай агар сути ҳамин кора диринша бикови ку мебироя ҳаққатан гуфтан доказат кунем мара тоза боша ку карта гап дар бораи карта ма барои карта рефтеса нагу мегӯ ма ина картара ай сарат мона Биги ҳамира. Ман мегӯм, ина биги, даф шаида, ина тамом. Гап дар ҳамин рафтиса. Пули ма ҷазира ки ма баҳона мекунам, темаро алиш мекунам. Гап дар бораи чи, дига чӣ гап мезанам? Ҳамин карта дар чиста боша, ма нахӯрда бошам, дар су набоша, ма картара метам, ман мегӯм, биги, бира, бира, любой кор бикун. Охи чико мекунед? Шумо намефаҳмед, беақл. Намефаҳманд, намефаҳманд. Ай, бо дар таги комментариёшон би чӣ менависанд? Нахо ки ӯ модара шумо ихе ҳақорат кунед. Ина мешамада бугӯ. Нахо модара ҳаме ҳақорат кунед дар ҷамъ. Бахшиш, бахшиш, ман просто асабӣ шудам, ҳақорат, ҳақорат, бахшиш, кадом нороҳат сохта бошам. Просто ку мада Асабон вайрон мешавад. Хелио. Яқини ятима ҳақ шафоди ку будон ки ина аз ширки билла, ширки азим. Ҳоли ё ихе меган, ихе фикр мекунанд шаҳр, ё фикр мекунанд, ки чӣ ба ки буда қапол. Ҳами якта блогеро, ҳофиз, як ҳоли тоҷика гирифта видео карда, ё ки ҳукуматҳо рафта ёрдам пурсида, авиакомпаниё ёрдам пурсида, дастгирӣ пурсида, ҳоли муҳоҷир ё як пиёлачо авқот, кадомиш видео карда, ки кадомиш дар ленташ партофта? Мега ки гапша дар рӯш бугӯ. Э, намебардорад, баросиқа телефонҳои ҳеҷ кара намегира. Одамое ки дар таги комментарияш менависанд ша, ки э, бародар, картаи ҳам занака бирор бите, ҳамара дар чёрный мекунад. Э, тамом, ҳақорат намекунад. Гӯш ку, инами дар куну зур биёя ку, инами тараву акака мега, даст мепарту, куну дар зур биёя, муроҷиат ку, дар рӯ нигоҳ намекунад. Мегӯянд, ки мо зиндагӣ надорем, баъде ки 90%, ҳофизо, 90% ана барандо реперо.